давлатбек хайрзода муовини раиси оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо фасоди тоҷикистон хабари боздошти ду корманди кумитаи давлатии амнияти миллӣ аз сӯи нозирони оҷонсиро тасдиқ кард. ҳақиқатан нисбати кормандони кумитаи давлатии амнияти миллӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. тафтишот пешакӣ идома дорад ва пешбурди ин парвандаи ҷиноятӣ махфӣ мебошад ва то ба анҷом расидан ва ба сурди исол намудан сирри тафтишот аммо дар нишасти хабарии ин ниҳод ошкор накарданд ки онҳо барои ришват дастгирӣ шуданд ё барои сӯистифода аз мақом. ҳафтаи гузашта баъзе аз расонаҳои хабарӣ аз ҷумла сомонаҳои марбут ба мухолифин дар бораи боздошти ин ду корманди амниятӣ бо иттиҳоми ришватситонӣ иттилоъ дода буданд, аммо ин хабар расман таъид ё инкор нашуда буд. давлатбек хайрзода ҳамчунин гуфт ки сарпрокуратураи низомии тоҷикистон дар робита ба дороиҳои собиқ муовини вазири дифои тоҷикистон генерал Абдуҳалим Назарзода парванда боз кардааст. ба гуфтаи ӯ то анҷоми тафтишот ҳама амволи Назарзода ҳабс хоҳад шуд. қимати амволи генерал Назарзода 53 миллион сомонӣ ҳисоб шудааст. хайрзода афзуд ки мавзӯи дороиҳои Муҳиддин Кабирӣ раиси ҳизби мамнӯи наҳзати исломии тоҷикистон аз сӯи палатаи ҳисоб дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. парвандаи ҷиноятӣ дар ин хусус мавҷуд ҳаст. сарпрокуратураи ҳарбии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста карда шуда пешбурди парвандаи ҷиноятӣ нисбати ин ҳодиса ва ҳамаи мол амволе ки тааллуқ дорад ба Муҳиддин Кабирӣ ҳабс гузошта шудааст ва то ҳалли суд, то баромадани қарори суд ва ба ҳабс гузошта шуданд аз амволҳои вай. моҳи феврали соли равон ин оҷонсӣ аз оғози тафтиши бино ва корхонаҳои мутааллиқ ба Муҳиддин Кабирӣ, Абдуҳалим Назарзода ва наздикони онҳо хабар дода буд. мақомоти тафтишотии тоҷикистон баъди ҳаводиси моҳи сентябри соли гузашта ки чун ошӯби генерал Назарзода арзёбӣ мешавад, ба ҳисобу китоби дороиҳои муовини пешини вазири дифоъ пардохта иттилои муқаддамотии худро тариқи телевизионҳои давлатӣ эълон карда буданд.